ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд намуд квартира, хона, замин, осёб ва квартираҳои иҷора рӯй кардам, ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон ва инчунин заминҳои фурӯшиам аз Душанбе ҳастаи. Як хонага, духонага, сехонага сунат рӯй кардагам ва ҳастаи хонаҳои фурӯшӣ бо нархи арзон, ки ҳамаашон мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем. ҳозир бо ҳамаашон мефаҳмонем. Агар шумо давомхали хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, шумо дам чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумотша дар WhatsApp, имо, экранмода рӯй кунем ва дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза дӯстон аз хона рӯй кардан аз территорияи шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангае, ки хонаи бениҳоят фасонак ҳастаем ва квартираи иҷора ҳастае, ки яъне квартира дар кор ҳастед сонад ва аз территорияи Душанбе даем мардон дае, ки духонагай срочна ремонтҳои замонавӣ ва хонаҳои фурӯшӣ рӯй кардан аз территорияи Душанбе бадан асосуна азир аз ноҳияи Хуросо рӯй кардам ва аз тарафҳои Душанбе сонад аз тарафҳои Шомас рӯй кардагам, яъне ки Ҷӯйбодом ва тагаса осёби фурӯшӣ, ки осёб комплектай ҳамаш комплект сонад ва мефурӯшам ва ҳастай хонаи фурӯшӣ аз ноҳияи Ҷайҳун дӯстони азиз. Хоб ва ҳастай аз тарафҳои Бохтар, Кӯлоб, Ваҳдат, Ҳисор, аз тарафҳои Мавлон сонад ва дигар тарафҳо ҳастаи. Ва курси имрӯз аст 118 сомону 50 дирҳам. Мо мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшии имрӯза. Мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастае, ки срочнай бо замонавӣ. Хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаи, аз дарозаи Ромӣ тамагӣ 8 километр лаби роҳи Калонда, ҷойи беҳтарин ва ҳамаш замонавӣ. 7 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 9 дар хона кардагӣ ҳастае, ки 7 дар хонаш ремонтҳои замонавӣ кардагӣ, дутагаш ремонтуш 100% нест. Боз 4 сотиқи дигада заминда боғ кардагӣ дӯстони азиз. Хоб, хона бо тамоми шароитҳои зиндагӣ ҳастад дӯстони азиз. Якта веранти калон дорад, дута ҳаммом дорад, якта кухни, якта ҳоҷатхона дӯстони азиз, якта оғили калон дӯстони азиз, ҷои каҳдонишкатӣ, якта дигар ҳоҷатхона отдельния бо ҳамаи чизи чора дӯстони азиз. Гирди хона пол ниход маҳкамай, 7 сотиқ замини ҳамвор, пол ниход рӯи ҳавлӣ дӯстони азиз, бурӯчатка чиндагӣ ҳастаи, термоси, кондитсионеру, обшин боз 4 сотиқ заминда боғ кардагӣ ҳастаи. Дар ин хона метавонад ки даштед 4-5 оила, яъне ки зиндагӣ кунад, яъне хона бениҳоят кушода ва 9 дар хонаи калон дорад. Вале метавонад ки 4 оила свободна зиндагӣ кунанд. дӯстони азиз, хона чӣ хеле гуфтум, мақсад ки бо камераҳои замонавӣ, термис, пермис, ҳамин чизе ки ҳамин ҳастаи хона ҳамаша дорад дӯстони азиз, об свет ҳастаи ва инчунин камераҳо через солнечный панел кардае, ки мисол камераҳо ба офтоб кардӣ, ба қувваи офтоб кор мекунад, метавонед ки шумо ҳамин камераҳоро аз тарафи Россия ҳам бошад, метавонед ки шумо регулировка кунед ва нигоҳ кунед, даже овозам шуда ҳамаш мақсад ки замонавӣ кардагӣ ҳастад. Дарахтону барахтону обшин рӯи ҳавлӣ бурӯчатка навес, ҷои мошинмони ҳамаш қоидавӣ. хона мега дастрочна фурӯхта мешавад бо нархи 690 000 сомонӣ, ки боз муомила мешавад ва ба квартира аз территорияи Душанбе буда алиш мешавад болои Сумтин, ё ки ба хона ва аз территорияи Ваҳдат ҳам агар хона бошад алиш мешавад. Инчунин ягон мошинам агар аз территорияи Россия бошад, яъне қабул мекунам, болоишам сумам тир мешавад дӯстони азиз. Алиш ба квартира аз Душанбе дӯстони азиз мешавад ва албатта ҳам боша хона пешкаш кунед ва мошин кардам аз Душанбе, яъне мошин боша аз территорияи Москва узри зиёд алиш мешавад дӯстони азиз. Промои рақамҳои мегафони история як дона рақам дорад, рақамҳои соҳибшона ҳамира рӯй кардагам 24 соат кор мекунам, метавонед ки занг заред маълумотша гиред. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ дӯстони азиз, барои алиш боша вариантҳои алиштонам пешкаш кунем. Мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастае дӯстон, срочнаи хона қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун, деҳаи Озодии 3, лаби роҳи Душанбе мерафтагӣ дӯстони азиз. ҷои хуб мега, ҷои беҳтаринае, срочнае. 20 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 дар хона кардагӣ ҳастае, ки бо об свет таъмин ҳастаи. Калидор дӯстони азиз дорад, дута дигар зали калон дӯстони азиз. хонаҳош дӯстони азиз калон ҳастаи, веранти 6x3 дорад дӯстони азиз, якта дигар хонаи 4x3 дорад дӯстони азиз. ҳаммом ҳастаи дӯстони азиз. стирални машинка ҳастаи, автомата мега пайваст шудагӣ дӯстони азиз, об ҳастаи. ҳавзи 16 тонага мега дорад дӯстони азиз. оғили дуошона, яъне ки ду этажа дорад барои гов мол кардан дӯстони азиз, мақсад ки ҳамаш ҳаст қоидавӣ ҳастаи. хоб барои 7, мақсад ки 7-8 гов да мешавад, боз зиёдтишкатӣ. оғилаш 7x3 ҳастаи. аловхона дӯстони азиз дорад, аловхонаи калон, анҷомхона дорад дӯстони азиз.
обшим гирди хона маҳкама аст, пеши хона дар наздик аст, мактаб, масҷид, мағоза ва дигар чиҳои лозимӣ. хона мегӯяд дастирошта мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 270 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила мешавад. 270 та бо савдо дорад. ҳуҷҷатҳои хона мегӯяд 100%, сертификат ҳамаш ҳаст, алоҳида техпаспорт дорад. хоб якумаш рақамҳои мегафон дастӣ кор мекунад ва дуюмаш рақамҳои Россия инашам WhatsApp дорад. ягон саволтон боша, ягон маълумотҳои иловагӣ занг занем, маълумотҳои пурраша гирем. 270 та бо муомила мешавад, метавонед ки худи ози занг занем, маълумотша бо гирем. мегзарем ба сеюм вагони фурӯшӣ. будкаи фурӯшӣ ҳастае дӯстон ки барои зиндаӣ карданам мешавад, барои фурӯшам, барои ҳама чи мешавад, ки барои савдо карданам ягон чида мешавад. вагони фурӯшӣ ҳастае ки замонавае ки ҳамаш утеплёни кардаги ҳастае, дар тирезаҳоро дорад. хоб будкаи фурӯшӣ яъне ки вагони фурӯшидан азиз ки ҳамаш утеплёни кардаги ҳастае, нав сохтаги ҳастае ки мақсад ки пачка ҳоли ҳеч кас зиндаӣ кардаги нест, ҳамаш замонасон азиз, ҳамашро утеплёни кардаги мегӯяд дорад. дута тирезаҳои пластикӣ мегӯяд часпондагие, дута дига мегӯяд дарам часпондагиатсон азиз. хоб нархаш мегӯяд 26 000 сомонӣ ҳастае, боз мегӯяд муомила мекунем ё ки ба мошинам алиш мешавад, ки ягон мошинои опелои хечве, опелои карван боша мегӯяд алиш мешавад, сумаки нархаш 26 та. мисол диден дурӯш чихе фасонакай ҳамаш утеплёни қоидави кардаги дута дар дорад, дута дари пластикӣ ҳамаш замонаст ва полшам утеплёни мегӯяд, полиутеплёни кардаги ҳастае. шумо оиди ҳамин вагон, оиди ҳамин мисол ҳамин будка ягон маълумоти зиёдтар агар шумо хоҳем фаҳмида, ина ҳардаш рақамҳои соҳиб шуда, рақамҳои мегафони дастӣ ва рақамҳои россияи дар рақамҳошон WhatsApp дорад. занг занед, ҳамашро ба шумо фаҳмода метавонад ва алиша ба мошин мешавад, метавонед ки бароятона пешкаш кунед. мегзарем ба чорум квартираи иҷора. квартира иҷора дода мешавад дӯстон азиз. квартира қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Мардон, ки ноҳияи Сино дохил мешавад. шаҳри Душанбе, Мардонда ҷои беҳтарине ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. дӯстон азиз, якхонага квартира ҳастае ки дар 5 ошона қарор дорад, 50 квадрат метре ки бо ремонтҳои замонавие ки квартира ки ба иҷора дода мешавад. нархшам нархи арзонае, бо об свет таъмин ҳастае, халаденик дорад, термис дорад. обшим дига хайд чӣ мехӯрад? халаденик, термис будаем, оби гарму хунук ва халаденик барои ягон продуктае ки мемонен барои вайрон нашудан. метавонед ки оилавӣ шунед ки мисол ягон шахсон дар кор бошад, метавонед ки занг занед, квартира ба срочна ба иҷора дода мешавад дӯстон азиз. нархаш 2500 сомон. якхонагай, мақсад ки сели духонага дӯстон, яъне ки 50 квадрате ки ҳамин проекти духонага ҳастае, кушод ҳастае. хоб дӯстон азиз, якумаш рақамҳои дастӣ Вавилон кор мекунад, ахираш 67 24 соат, дуюмаш рақамҳои Билайн, ахираш 3039, иштам WhatsApp дорад. квартира ба иҷора дода мешавад. чихеле ки дар комментария бисёр хоҳиш кардам ки иҷора ёбем на бари шумо, мо дар роҳи кардам, мо пешкаш кардем шаҳри Душанбе, Мардонда. нархаш 2500 сомон. агар ягон саволтон бошад, 90 дом ҳаст, ремонтош замонави марамат занг занед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ аз дӯстон ки аниқтар замини фурӯшӣ гӯя мешавад, яъне коробка ҳастае. хона қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино 1 дар ҷӯйбодом дӯстони азиз. ҷош ҷои ободияи, ҷои зурае ва рӯҳ пеш хона ҳамаш асфалт дӯстони азиз, яъне ки бетон кардагия, ҷои беҳтарин. хона ӯжае ки мақсад ки сохтмонош рехтаги аст ва временка дорад. 4 сотиқ замин масоҳа дорад ки проектҳои 3 хона каштаги аст, боз камтар временка дорад. хайвайша мегӯяд ҳисоб намекунем, не ки хай қатиш якҷояе. об свет дорад дӯстони азиз. лаби роҳ дар ҷош ҷои беҳтарине ки нархшам нархи арзон аст дӯстони азиз, дар терратура чун замин қиматае. дӯстони азиз, 4 сотиқ замин ҳастае, яъне ки 4 аз 7 қариб ки 5 обшим ба ми 4 ҳисоб кардесиям. 3 дар хона временка дорад дӯстони азиз, обшим хеле кардагия, сохтмонош нимкулай, об свет ҳастае. ҳуҷҷатош 100% аст дӯстони азиз ва локализатсия дӯстони азиз дорад, временка дорад дӯстони азиз, пеши хона роҳи асфалт ҳастае, масҷид дар пешаш, мактаб дар пешаш, роҳ мегӯяд дар пешаш, роҳи ҳамин тарафи Зарафшон мерафтаги ба ҳамин тараф ҳои кардесиям. хоб ҷои беҳтарин ҳастае. хоб нархаш мегӯяд $40,000 ҳастае, бо хай муомила мешавад. метавонед мисол чихеле ки проект карда бо хона кунед, метавонед ки 2 этажа 3 этажам кунед, проекти нав ури кашдаги ҳастае. нархаш ҳамагӣ $40,000 сомон аст. ин ҳамин видеое ки мо нишон додем, ҳам сохтмони рафтасаи ҳамин хона аст дӯстони азиз. бо хай худтон маълумоти пурраша мегирем. якумаш рақамҳои дастӣ ахираш 13, дуюмаш рақамҳои мегафон дастӣ ахираш 81, ишта WhatsApp дорад. $40,000 бо муомила шуд, марамат ё маълумотша гирем. мегзарем ба шашум осиёби фурӯшӣ. осиёби фурӯшӣ ҳастае ки беҳтарин ҳолат дорад, мегӯяд 100% мегӯяд кор мекунад, ҳамаш комплектае.
осёбои фурӯшӣ орди сафед мезанад, яъне ки бо маълумотои пурра шахтон мегирем. Қарор дорад дар ноҳияи 5 ҷамоати кабути сайфиддин дӯстони азиз. Нархаш мегӯяд 25000 сомонӣ аст, боз мегӯяд муомила мешавад. осёб комплекта мегирӣ мебарӣ, корта сар мекунӣ. خب با آدرسش هم میگم نویای 5 جامعه کبوتی سایفتی سونه ازی همش میگه 100% میگه ایدئال نیست استینه کار میکند ایخی اوسیوبو اگر روش کنیم ایخی اوسیوبو حاضر راه یافتنشون قینه دوستان عزیز نقش میگه 25 تا میگم با معامله میکنه پراموی رقمای روسیه در رقمشون واتساپ هم دارم پراموی رقمشون کار میکنه با واتساپ شام کار میکنه کدوم شما مثال برای اگون کارت مثال اگر بیزنسی نه اوسیوب که در کار باشد اینا اوسیوبی بهترین حالت کامپلکت نرخش میگه 25000 با معامله میشود میگی فقط در این خونه میبینی کارت پیش میبری مرامت دیگه معلومات پورش انیکش از رقمشون گیری میگذاریم با هفتم خونه فروشی نازی حولگی است سروچنای قرار دارد در نویه خراسان دهه جان بلوکسون عزیز 7 سوتیق زمین مساحت دارد که 14 خونه کدگی است که آب سفید است گیدش محکم ҳуҷҷатош мегӯяд дӯстони азиз ҳастай бо хайхтон маълумоти пурраша мегирем боз як кама санги калон майда қум ва дигар чизҳои сохтмуда метавонед ишам гирифта барем кадомеш ки маъқул нест метавонем вайрон кунем бо ба дилтон айсар кунем хай бо пуши маълумотша мегирем нарша нархи арзон мондия мегӯяд срочна сум дар кори нархи хона 130000 сомонӣ аст боз мегӯяд ягон сумша муомила мекунем ноҳияи хуросон деҳаи ҷан блок дӯстони азиз خانه برای زندگی کردن تیار است دوستان عزیز سراج نمیگه فروخته میشود با دوستان عزیز مقصد که دو کماز سنگ داره یک کماز دوستان عزیز مثال دیگه قوم چیزاش و 1000 دانه دیگه میگه سمن بلوک هم میگه داره میگه خطیش میگه پدرکای ایش اگر خواهیم بول کردن میبرین اگه جوجه مثال اگه چی میکنه میوش پدرکای 1000 دانه سمن بلوک دو کماز سنگ قوم و دیگه چیزاش خطیش میگه پدرکای حاجتخانه آشخانه بانی عدل داره و درختانی میوادی هم داره دوستان عزیز خیلی سمن بلوک قریب چند هزار سوم است دوستان عزیز رقمش رقم مگافون دستی یکمش 21 دومش رقمای تیسل اخیرش 33 ایشتا واتساپ داره نویای خراسان دهه جنبلوق یگم سوال تو مش یگم معلومات ایلاگی اویدمی خونه اگر شما خواهید فهمیدم زنگ زنی همشه با شما فهمیده میتونه و ارزان هم میکنه نرخی نسام دل ارزان مرامت زنگ زنیم و شخصانی که خونه فروشی دارن یا که زمین کوارتیر ماشین چیزی که برای رکلام کردن مرامت در رقمای بالا بوده اینا 20 885 мегафон 885 1220 ватсап имо телеграм дорем чӣ реклама боша марамат хонаи заминаи квартира ягон техникае мо рекламада мемонем лайку разане навора то охири охираш тамошо кунем мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ астае дӯстон ки якта хоначай ва заминаи арзон астае ки қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ваданасосон азиз тарафи девдара болои смензавод кӯчаи 22 сони азиз пеши трансформатор аз рӯи калон сони азиз ҳамагӣ тақрибан мегӯяд 1-2 километре пеши карничкаи машрутҳо сони азиз тарафи бозори кушониро мерафтагӣ астае 4 сотиқ замин маҳсулот дорад ки як дар хонаи вереми кардагӣ аст ки болош пӯшондагӣ не суратҳои конаша не ки як дар хона уже кардагӣ болош пӯшондагӣ метавонед ки дар иҷа зиндагӣ ам кунед меша як дар хона хонаш намедонам 3 ба чандай обшим амихе дуруш кушода хе айберу майдани дуруш кушода ва ду тарафи хона ду тарафи хона маҳкама хас аз барош бо ҳамсоё ҳастае нархаш ҳамагӣ 70000 сомонӣ аст мегӯяд соҳибаш бо мегӯяд ягон сомша мегӯяд муомила мекунем боз як кама аз дигар санг ва дигар чизҳои лозимӣ дорад як дар хона 4 сотиқ замин нархаш ҳамагӣ 70000 сомонӣ аз тарафи ваданасоз сунази тарафи сементзавод болои кӯчаи 22 пеши трансформатор ва сементзавод ва дигар чизҳои лозимӣ аз роҳи калон 200 километр сона тарафи бозори кушонӣ мерафтагӣ оидами замин хона шумо агар маълумоту илоҳагӣ хоҳед нагар фаҳмед нархи арзон аст 70000 сомон аст ин рақамҳои россияи промои кор мекунад занг занем маълумотоша аз соҳибаш гирем нархаш 70000 сомон аст рақамҳои россияи ватсап дора марамат ки маълумотша гирем мегзарем ба наҳам квартираи фурӯшӣ астае дӯстон ки срочнай бо нархи арзон қарор дорад дар шаҳри душанбе дар ноҳияи шомастон азиз хоб пеши мақсад ки масҷиди ҳазрати мавлонсони азиз яъне бо хайхтон маълумотша мегӯяд ноҳияи шомасуд ду мешавад тарафи 9 километр рӯ пари масҷиди мавлонсони азиз духонага квартира астае ки дар 5 ошона қарор дорад 36 квадрата яъне ки як хонагара духонага кадага намедонам 36 квадрати метра ремонт мега дорад
нархаш мегӯяд 270,000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомила мешавад ва дар ҳамин рақамҳо мегӯяд сона тоқа WhatsApp мегӯяд кор мекунад, рақамҳоро мегӯяд киштагем, тоқа мегӯяд дар WhatsApp нависем. Прамои рақамҳо мегафони ҳисобшунай нархи квартира 270 та бо муомила дошта ноҳияи Шумансуд тарафи Душанбе Ҳазрати Мавлоно. Оиди ҳамин квартира шумо агар маълумоту иловагӣ хоҳед, агар зиёдтар хоҳед, фақат занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳанд. ва шахсоне ки агар мисол хонаи фурӯшӣ доред, квартира доред, мошин доред, ягон техника аппарат, марҳамат дар рақамҳои 885 12 20 дар боло ҳаст, роя кунед, мо рекламада мемонем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин Дӯстони азиз. Духонага квартира аст ки дар якум ошона қарор дорад. маҳсулоташ мегӯяд бисёрай, намедонам квадраташ мегӯяд бисёрай, намедонам аниқша чанд қай. об свет мегӯяд дорад, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухонхона, термис ҳам дорад. Инчунин хоб канализатсия ҳам ҳастай. 100% мегӯяд кор мекунад, об свет ҳаст, дар якум ошона ремонтша мегӯяд ҳастай ва бо ҳамаи чизи чораша мегӯяд фурӯхта мешавад. нархи квартира ҳамагӣ 213,000 сомон аст ки боз мегӯяд муомилашам бо хайх мебинем, мегӯяд омада аз пеш бинем. шаҳри Кӯлоб, шаҳре ки маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин Дӯстони азиз ҷойгир аст. оиди квартира агар шумо хоҳед ки маълумотҳои зиёдтарак фаҳмида, ҳамин рақамҳои мегафони ҳисобшуна кадоми дар кор аст, марҳамат занг занед, маълумотҳои 100% аниқша бо аз соҳибаш гирем. шахсоне ки дар навори мо агар хонаи маъқулӣ наёфт, квартира наёфт ё ки замин наёфт, дар комментария мо нависед, мо албатта ки дар видеои оянда ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. шумо чо кунед? Дар дӯстон азиз лайкира занед, фаромӯш накунед ва имконият бошад навори моро дар WhatsApp, имо, Telegram чӣ рафиқ доред дар рафиқтон подписааш кунед. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон. сирочинаи қарор дорад дар шаҳри Бохтар, шаҳри Қурғонтепа, дар Шабчароғ, пеши мактаби 12 дӯстони азиз. духонага квартира аст ки дар 8 ошона қарор дорад, 53 квадрати метр. боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва ремонтҳои замонавӣ дорад ки ремонтош мегӯяд люкс аст. медорӣ фақат зиндагӣ мекунӣ. пеши домда мегӯяд мактаб аст, садик аст, мағозаҳо аст ва инчунин доми лифт дорад мегӯяд. ҳамин хел соҳибаш дар 8 ошона доми лифт дорад, ремонтош замонавӣ. хоб квартира мегӯяд дастсирочна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи 329,000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила ва савдои хуби хуб дорад. аз территорияи шаҳри Бохтар ҳамин одамо бисёр хоҳиш карданд ки мо монем на ягон квартираи фасонак бари шумо бо ҳамаи шароитҳои зиндагитон азиз лифт дошта, ҳамаша дар пешаи Шабчароғда 329,000 сомон аст, боз муомила дорад. рақамҳои ҳисобишон мегафонай. агар ягон мақсад ки мехаред, ягон саволҳои иловагӣ бошад, оиди квартира фаҳмидам, фақат занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмонда метиҳанд. ва кадоме ки хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан бошад, дӯстон азиз, марҳамат дар рақамҳои мегафони мо боло аст, роя кунед, реклама мекунем. ин буд навори имрӯзаи мо, то видеои оянда.